федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии тоҷикистон таи солҳои охир ба яке аз федератсияҳои пешрафта дар тоҷикистон ва ҷаҳон табдил ёфта дар баргузории чорабиниҳои дохилии кишвар таҷрибаи бой касб намудааст. Бори аввал дар таърихи федератсияи таҷмаф бо инобати омодагии варзишгарон ва ҳам шарту шароити баргузории чорабинии мазкур мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе бо иштироки 34 даста баргузор гардид. Ин чорабинӣ бо шукӯҳро роҳбарияти таҷмаф Даврон Ҷураев ба яке аз ҷашнҳои байналмилалии Наврӯз унвон намуд. Дар маросими ифтитоҳии мусобиқаи мазкур намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии мамлакат, дигар меҳмонони муаззаф ба варзишгарон барори камёбиҳо таманно намуданд. Дар ҳузури варзишгарон ва тамоми иштирокчиёни мусобиқа маросими қуръакашӣ тариқи лайв сурат гирифт ки ин усул низ бори нахуст дар таърихи варзиши меҳан санҷида шуд. Бо пахши тугмача дар мадди аввал шаффофият ва баъдан сарфаи вақт яке аз бартариятҳои ин система ба шумор меравад ва минбаъд низ ин иқдом давом меёбад. бояд ёдовар шуд ки ин чорабинӣ ҳам миёни варзишгарони синашон аз 18 то 20 сола ва ҷамъи 20 сола сурат гирифт. дигаре аз ҷолибиятҳои ин чорабинии варзишӣ ин мастер-класси довари дараҷаи байналмилалӣ Олег Миляков буд ки ба доварони мо усулҳои пешрафтаи ин санъати варзишро ба таври касбӣ нишон дод. Бывают ситуации как сложные, нетипичные, но в целом, опять же, то есть вижу прогресс в работе судейской бригады. Еще на подходе много талантливых ребят, которые смогут усилить этот корпус судейский. В целом доволен, хорошая работа. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар федератсияҳои миллии кишвар аз ҷумла федератсияи футбол, ҷудо, теннис, куштини миллӣ ва самбо беҳтарин ниҳоди варзишии соли 2021 эътироф гардид. ёдовар мешавем ки варзишгарони федератсияи таҷмаф дар чемпионати ҷаҳони Абу-Даби 2021 ширкат намуда соҳиби 7 медал, 1 тилло, 3 нуқра ва 3 биринҷӣ гардиданд. ҳамзамон дар ҷанбасти солонаи федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта IMAF таҷмаф соҳиби 2 ҷоиза гардид, аз ҷумла барои рушди бесобиқа ва беҳтарин варзишгар дар байни ҷавонон. ҳамин буд ки дар рӯзи охири чорабинӣ ба варзишгарони номбурда туҳфаҳои пулӣ бо маблағи ҷудо намуда аз ҷониби федератсияи мазкур тақдим гардид. ба сегонаи зинаи сеюм 10 000 сомонӣ, ба сегонаи мақоми дуюм 30 000 сомонӣ ва ба барандаи медали тилло Асадбек Манонов 50 000 сомонӣ ҳадя гардид. шогирди ман Қосимҷон Сардоров ки дар мусобиқаи Абу-Даби чемпионат мир баргузор гашт соҳиби ҳамин ҷоиза гашт. мо беҳад миннатдорем ки ҳамин хел дастгирӣ мекунанд бачаҳоро ки парчамбардори миллат мешаванд. федератсияи таҷмаф пас аз қувваозмоиҳои 3 рӯза беҳтарин варзишгар, беҳтарин мураббӣ, беҳтарин дастаро муайян ва қадрдонӣ намуд. мусобиқаҳои ҷаҳонӣ уже фарқият надорад. бо сардори Даврон Ҷураев мусобиқаҳои таҷмаф ранги ҷаҳонӣ рафтаист. соли 2022 мо нақша дорем дар чемпионати Осиё иштирок варзем. умед дорем зиёда аз 40 давлат бояд иштирок варзанд. мусобиқаи сатҳи баланд аст ва албатта охири сол мо ният дорем дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ва калонсолон иштирок кунем. боз мо ба чемпионати ҷаҳоне ки байни наврасон ки моҳи июл дар шаҳри Абу-Даби аллакай муайян гардидааст даъватем. ҷоми ҷаҳон байни дастаҳои мунтахаби беҳтарин охири соли 2022 дар нақша аст ва он ҷо мо ҳаракат мекунем иштирок. кумитаи тадорукот дар маҷмӯъ дигар варзишгаронеро ки бо кадом як усуле ҳам фарқкунанда буданд шомили беҳтаринҳо намуда ба ҳар кадоме вобаста аз сатҳи ҳунарнамоӣ туҳфаҳои пулӣ тақдим намуд. ин ҳама қадрдонӣ ба хотири таъсиси як тими мукаммал аст ки имконияти муаррифии кишварро дар 8 кунҷаҳои ҷаҳонӣ дошта бошад.